Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз сана 21 декабри соли 2024 аст. Раҳсипор ҳастем ба деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакент, воқеъ дар водии Зарафшон. Ҳамин ҷо як се масъала дар фикри ман омадамон, ман фаромӯш накарда гуфта мехоҳам, ки гуфта гирифта бошам. Якумаш, аз сабаби оне ки айни мавсими корҳои мо аст, дар тӯйгардӣ, маъракагардӣ, айни серкориҳои мо ки ҳаст, шояд ки дар ояндаҳои наздик ман ба тамоми комментарияҳои шумо ҷавоб додан наметавонам. Танҳо ҳамун дилчае ки ҳамчун як комментарияи подбор карда мегӯем, ки интихоб карда дар гурӯҳи комментарияҳои хуб, вақто ки ҳамуна мондам, шумо тасаввур кунед, ки ман аз шумо миннатдор. Як ҷаҳон ташаккур, барака ёбед, кам нашавед, зинда бошед. Тамоми он суханҳое ки барои шумо хушоянд аст, ман гуфтан мехоҳам, аммо вақт надорам. Дар сари бисёр вақт дар сари чамбараки рули мошин ҳастам, навис навис хатарнок аст. Ба ҳамин хотир маъзарат медонед. Тамоми комментариҳои шуморо мехонам, хурсанд мешавам, сарам дар осмон мерасад. Як ҷаҳон ташаккурҳои беҳадду ҳудуд, бародари азиз. Ман наворҳои худамро бе комментариҳои шумо тасаввур кардан наметавонам, азизои дил, зинда бошед. Дуюм масъала ҳамин аст, ки ман муроҷиат мекардам ба ҳамин баъзе блогерҳои навкор ва бародарои азизе, ки ба ҳамин наворгириҳо дар сомонаҳои интернетӣ шавқу рағбат дореду аз наворҳои мо истифода мебаред. Ягон хел монеа нест, гирифтан гиред, буред, истифода баред, дар каналатон монед, реклама кунед, чӣ коре мехоҳед кунед, аммо лоақал ҳамун значоке, ки дар болодасти экран мо мегузорем, ҳамонро кӯр накунед. Охи ин чиз боиси рӯҳафтодагӣ ва хафа шудани мо мегардад. Вай меҳнати мо аст, вай заҳмати мо аст, вай дастҳо кап кабуд мешавад дар болои мошин навор кардан. Бовар мекунед, ин ба гуфтан осон аст, аммо вая саришта карда, вая таби дил карда баровардан, навора хушрӯ карда баровардан барои мо як заҳмат, меҳнат, машаққат, гуруснагӣ, ташнагӣ, хунухӯрӣ, ҳама ин чиз заҳмат аст. Шумо мегиред, ҳамту мебуред, дар канали худатон мегузореду значоки мана дар болош номи худатонро нависта мемонед. Фикр мекунед, ки ҳеҷ кас ҳеҷ чиза намефаҳмад. Мо ҳам кӯр нестем, мо ҳам кар нестем, медонем, мефаҳмем, мебинем. Охай, бигзор ки дар комментарии шумо даромадаву шуморо дашном накардем, майлаш, мо розӣ ҳастем, ягон хел монеа нест. Ба вая бурида гирифтани шумо мо кам намешавад ягон ҷои мо, аммо лоақал ҳамун значоки мана кӯр накунед, илтимос аз шумо. Майлаш, дар ин масъала ҷиддӣ худатонро қабул кунед, малол накунед. Дар оянда мебинам, касе значока кӯр карда дар канали худаш мондааст, ман ё комментария мекунам, ё каналатона дар ҳамин канали худам гӯё ки як хушрӯ карда реклама карда мемонам, ки аъзоҳотон ростига аз шумо хафа мешаванд. Ин чиза ба назар гиред. Сеюм масъала, як чизи дигаре, ки маро зиқ мекунад: вақто ки бо ҳамин аспдорон, паҳлавонон, ёру дӯстон дӯст мешавед, ёру бародар мешаведу баъзе аз онҳо ҳаққи хизмат ҳатто медиҳанд. Ин чиза ман ба гардан мегирам, ягон мушкилӣ нест, ин ҳам барои ман ҳалол аст, ман ин чиза нағз медонам, ягон монеа ҳам нест. Танҳо як чиз аст: ба бисёр аспдору паҳлавон вақте ки мо ҳамун ролики худаша дар вақти монтаж, ман, бовар кунед, то соатҳои 1-2 шаба шишта монтаж мекунам, вақте ки мебинам ҳамун навори марраи ҳамун одама, вақте ки ман мебурраму барои худаш равона мекунам, лоақал як хел одам аҳамият агар тиҳад, ки ҳамин одам да ман ролик равон кард ё не. Ман чӣ гуфтан мехоҳам? Ҳеҷ чи не, ҳамин як раҳмат, як каса накуштааст, як даҳан миннатдорӣ кунед, ки мо рӯҳбаланд шавем. Аммо як рӯзе, як рӯз мебиёд, ки агар ман 2-3 маротиба ҳамин хел заметка мекунам, ки аҳамият метиҳам, ки ман да шумо роликча равон мекунаму шумо аҳамият наметиҳед, дар оянда агар пулаша тиҳедам, ки ман равон намекунам. Бовар кунед, инҷо гап дар сари маблағ, дар сари дигар чиз намеравад. Вақте ки ина бинед, ки ҳамин як кас агар шумо салом тиҳаду алек нагиред, агар дигар ҳамон одам ҳаёта шумо ба салом наметиҳад. Ба ҳамин хотир ана ҳамун роликчаҳое, ки мо мебурему аспу паҳлавон ба аспдору паҳлавон равона мекунем, ин як саломи мо аст. Ҳатман алек гиред, мо хурсанд мешем. Охи, ин хелам набудагисте, охи, ҳамин хел аст ё не? Ҳамин аҳамият диҳед. Бисёриашон ҳамин ватсап агар худатон даромада бинед, агар мо равон кардагӣ, аз шумо ягон хел ҷавоб омодагӣ нест. Ба ҳамин хотир, азизои дил, ё агар лозим набошад, майлаш, дигар талаб накунед, мо равон накунем. Ҳама қадар гап. Сарбаландиву хонаободӣ, саодатмандии рӯзғор, тамоми хушиҳои зиндагӣ, зафармандиву саодатмандӣ насиби якояки мардуми мо бошад. Осмони софу беғубор болои мамлакати моро соябон бошаду мо хизмат кардан гирем, бузкашиҳо шудан гирад, тамоми мардуми тоҷик хурсанду хушнуд бошад. Зинда бошед, кам нашавед. кунед, тез тез инҷа биёед, то қоидаи қонунро фаҳмед, то тартиби бозиро фаҳмед. Бо пага баъд баъди эълон омада сари ҳама гаранг накун, ки чун ини мана надоди, ини мана инту карди. Биё, гӯш кун, фаҳм, баъд рав улоқта тор. Мана инҷа сокинони деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти Косарош ин бузкашиа ташкил карданд. Касоне ки саҳмгузорӣ кардагӣ, ман як гуфта мегузарам, бо ин номошо мондага, инҷа солимшо монда мегирем. Аз номи Акбар якто така, аз номи Эгам якто така, аз номи Илҳом Раҷабов якта буд, аз номи Бахтиёр Бердӣ якта така, аз номи Илҳом Ғайбуллоев якта така 1000 сомонӣ, аз номи Акмал якта така 500 сомонӣ, аз номи Мақсуд якта така 500 сомонӣ, аз номи Бобоҷон 100 доллара, 100 доллар, аз номи Саид 100 доллар, аз номи Илҳом Артист 3000 сомонӣ, аз номи Абдулазиз 3000 сомонӣ, аз номи Ҷамшид 3000 сомонӣ, аз номи Мақсуд 500 сомонӣ, якта така болошба, аз номи Сулаймон муаллим 500 сомонӣ, аз номи Абдуҷалил Ҳомидов 500 сомонӣ, аз номи Атам 100 доллар. Бо бисёр шахсони деҳаи Чорбоғ инҷа саҳмгузорӣ карда, рафти бозӣ ба номошонро бигӯем. Аз номи Хуршед 2000 сомонӣ. Той, шутур, говое, баъд ҳамо солима монда мегирем, худи ҳамо соҳиби солимо мефаҳмад. Мана инҷа сухани табрикӣ ба раиси Федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Марҳамат, ҳоҷа, сар кунед. Хоб, ассалому алайкум, дӯстони азиз, меҳмонони муҳтарам. Хоб, мана бори дуюм мешавад, ки бори сеюм аст, дар ин деҳа, ки 30 сол боз бузкашӣ набуд, бо мана ҷавонмардои ба нангу номуси миллион, бо сардори азамат. Хоб, мана ин Ботурҷон дӯсти мо бузкашӣ карданд, ташаккури зиёд. Ва имрӯз чанд шаб чанд кас. Ако мо гап занем, шумо гап занем, сам гуфта. Мо гап занем охи? Э, мардак. Бё гап зан, шав лозим мо гап занем. Об бори кита. Хоб, чанд кас мана бошандагони деҳии Чорбоғ қошхона доштанд, ташаккури зиёд. Меҳмонон бисёр миннатдор. Хоб, Худо кунад, ки мана бозие, ки дар имрӯзи сол аст, ба хурсандӣ гузарад, ба тинҷ амонӣ гузарад. Мо як ният кунем, ки Худо ҳаматон соғ соғ равед. Нияти мо ҳамин аст. Бозие, ки мана ҳозир баъзе навагириҳо шудагааст, масалан, қошпечона мумкин не, дигар дигар, як ҳамчи як полвон задӣ, бозия медорем, бозӣ мебурем, ҳама тамошо кард Ютуб ба ягон гуфтан ҳозир зарурат нест. Ҳамин дар кор барои мо ба як ҳурмат, эҳтиром. Мана той, шутур, гов, мошин, ҳама чиз аст, ҳамае мерасад. Ва Пешвои муаззами миллат рӯзи 18-ум дар маҷлис будем, мо барои ҷасурӣ, далерӣ мардуми тоҷик ҳазор ҳазор офарин гуфтанд. Ва мо шумо пайрави Пешвои муаззами миллат ҳастем, бояд ҷасур бошем, мард бошем, ба хел будан кор нест. Ҷаноб оли як чизи хуб гуфтанд, ягон мулло гап намегӯяд. Гуфтанд, ки гӯри бахел танг мебиёд, торик мебиёд, вале бахел кардан кор нест. Худо гӯяд, ҳама вақт сиҳат саломат бошон, тинҷ ҷавон бошон, кушоиши корутон тиҳад. Мана Мералия судья, главный судья Мерали. Хоб, судья мегуфт, баҳс кардан кор нест, ду кас даст бардошт, солима намегирид. Барои ҳамин ҳаматон илтимос. Хоб, мана як чанд рӯз пеш, 2 моҳ пештар, мана Мубодиҷон, як ҷавонмарди ҳамин диёр, бачае ки саховатманд буд, Худо раҳматаш кунад, аз байни мо рафт. Як ҳафта пеш бобосултоне, ки бузкашиҳои зур медоданд, маъракаҳои зур мекарданд, як одами бобозур аз байни мо рафтанд. Худо раҳмату мағфират ҷошон ҷаннат бошад. Мондагиҳо умрдоз бобаракат бинем. Бузкашиҳои навбатӣ мешавад рӯзи якум аз деҳаи Навобод бо сардори Турсун паҳлавон, рӯзи чорум дар Суҷина бо сардори Ҳайдар паҳлавон, рӯзи панҷум мешавад, Худо хоҳад гӯд, як бор дар деҳаи Ёрӣ бо сардори Ҳакимҷон паҳлавон. Хоб, барои ҳамин ҳамотона Худо кунад, ки ҳамрӯз барасонад, тинҷу сиҳат саломат бошед, амон бошон. Ҳамин як чеҳраи кушод кун, чеҳраи суд ба хонатон рафтон. Баъзе бозиҳои биралӣ ва ҳол дастурамал ман додагӣ, коғазе аз фитнас омодагӣ, қошзин доштан, қамчин задан, чикор кардан, биралӣ ҳамашо мефаҳмонанд. Ҳама розӣ гапо, ё гап, ё гап, гапо. Кадом одаме ки пеши асп медорад, фақат аспе ки боза медорам, байнро пеш мекунам. Ин ман накардам. Ин дастури раиси Федератсияи Ҷумҳурии Пойгоҳи Тоҷикистон. Кадом одам дар кори сараш мепечонад, вай солимаш дода намешавад. Кадом одами полвон як қамчи зад, мо дигар дида истодем. Умед видео команда шуда медиҳад. Ваям аз бозӣ ронда мешавад. Хоб? Ҷаноб оли тамоми дунёя, тамоми дунёя 124 мамлакати дунё эътироф кардааст, аз он ҷумла ҳамчун сулҳпарвар ҷаноб олия эҳтиром мекунанд. Мо бояд ҳамин хел бошем. Мо сулҳ салом бояд ҳамроҳ бошем. Барои ҳамин ҳаматон барори кор, ҳам орзуи кар саломат бошем, тинҷамон бошем. Худо кушоиш кори ҳаматон те Аллоҳу акбар. Меравем? Мана шумо Худо барори кор кард, кушоиш кор Аллоҳу акбар. Раҳмат ҳоҷи бобо. Парвона гӯш кунедтон, ҳаматон қарору қоидаи фаҳмидетон. Мо ягон кас ба ягон хел дила мо ба кино адоват нест. Мебиёрӣ, ҷудо мекунӣ, аз кан як бача берун бошам наметам. Бо пеш ма 50 киса гирифта намебиёрӣ. 500 киса биёрам ки наметам. Ҳаром гуфтам ҳаром. Ҳалол биёр, ман ягон хел ҳақ ҳуқуқи солими ҳалоли то ҳаромгарӣ надорам. Фаҳмедон баъду, аз кан як бача берун наметам. Танҳо сари даст мебиёрӣ мепартоӣ. Айламтурата кам кун. Баъд ки инҷо бодун кам мондетон, ки барошта метиҳад, ки айламтур мекунад, инҷо омада бетон солимша наметиҳад. Ва ки набошад? Аспи ботур ягон ҷо рафта вай кардагӣ нест. Ки шабротин унҷо Мақсуд мебаредон хушро парта мепартоедон якум солим. Аз номи Озод Зарипов аз деҳаи Филмандар якта асп болошта $200. Ва инҷа аз номи Комил аз деҳаи Корхошо 50 сомонӣ болои ҳамин ба таваққуф шуд. Сари холи норҷон буде шумо? Якта асп $200 аз номи Озод Зарипов сокини деҳаи Филмандар ҷамоати деҳоти Косатарош. Инҷа ки ман ҳаминҷа? Як самолётон ягон кас эро омода сара гаранг накунад. Ҳамаи фуроятон боло буромда тамошо кунад. Инҷа омода қозигӣ карда фалонча овард, ин ту кард, ягон кас набиёд. Билетон шӯрат ҳаминҷа ягон кас эро набиёд. Ҷои сабук кунед то инҷа. Инҷа танҳо барои ҳамин дута намоянда қитъи ҳамин ҳисоб китоб мекардагӣ. Ҳамашон он тараф раванистанд. Ягон кас ин мошин набурод. Пиёдаҳо ҳама боло буромда тамошо кунад. Ягон кас дар рӯи давра надарод. Шуморо ман ҳар як қарор эълон карда меистам. Якта асп $200 аз номи Озод Зарипов сокини деҳаи Филмандар. Раис бурай бола ҳам ҷури тохте. Кива? Бурай бача. Яка кара ҷудо кара даруни кӯҳ оварда мепартои солимта бигирӣ. Парто. Ҳало. Якта асп $200 Исмат Паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ асп аспи Абдуқассоб аз деҳаи Хӯсар ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Ҳалол, алалхе ҳалол оварда мепартои солимта мегирӣ. Чек. Бай. Айлантур карисине дар ин паҳлавон. Накунад гӯето ки гувай кунад инҷо. Не, ҳама паҳлавоно гӯд. Ҳамонҷо кия мондетон бо ту? Ҳамон даруни квайба кия аст? Не, тӯдава. Накунад, айлантур ягон кас накунад. Айлантур мумкин не. Айлантур мекунад, чилбур тугума иҷозат метиҳад. Чилбур тугума иҷозат метиҳад, айлантур мекунад. Ин барои чор кас не, уло. Ин барои чорта аспу чор паҳлу не, уло. бур тугум ки айнан ту ки кард? Айнан ту кунад, чил бур тугум кун. Чил бур тугум мекунад. Накун айнан тура. Накун айнан тура. Ман вай мекунам. Накун. Накун. Фақат танҳо аз замин гир. Аз замин хам шуда гир. Якта буз 500 сомонӣ солими дар майдон буда. Якта буз 500 сомонӣ солими дар майдон буда. Танҳо такя аз замин гирифта биё. Ҳунарата нишон деҳ. Якта буз 500 сомонӣ. Дар майдон ҷаҳон паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Мараба, мараба, айгу ҷаҳон, мараба. Ҳало. Якта буз 500 сомона ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фарополов. Аспи раиси федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент аспи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Асп бо номи Сипар. Гир солимту ҷаҳон. Ай гӯд мошина. Боз якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Боз аз номи Комил аз деҳаи Колхозчон 50 сомонӣ добавка шуд. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Ҳамин паҳлавон, мухлис, судя ҳама кори худашо бинад. Ман судя бошам, инҷо омода хизмат мекунам, маблағамро мегирам. Асли марда ки метози пулата мегирӣ, омода ҳар кор ба қойча нашав, ҳар кор ба дахолат накун. Ту ки ҳасти худат? Ҳар рафта хонат ба хоҷинӣ кун. Омода такята ин ту кун, улоқта ин ту нагӯ. Вай соҳиби аз пул метаҳад, соҳиби аз ту муттаҳам нест. Фаҳмидӣ? Соҳиби аз ту ягон хел муттаҳам не. Омода мардума байнашон кино адоват накун. Ту дар довармонӣ кора не, ту дар такяи куштанӣ соҳиби маърака кора не, баъд пулашо метиҳад. Асли мана метозӣ, ман пул метиҳам, ман аз ту муттаҳам нестам. Омода ҳар ки як кино адоват накун. Довара раиси федератсияи бузкашӣ мемонад. Қарору қоидаи раиси федератсияи бузкашӣ мемонад. Ту неки то, ту ягон кас нести ту. Устои налгар назди маъраба инҷо марда нали аспаш ғалтидааст. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Эй бародаро, дар деҳаи Чорбоғ 3 сол боз бузкашӣ пайдарпай мешавад. Дар давоми 20-25 сол агар бузкашӣ нашуда бошам, ки дар ин дараҳо бисёр паҳлавонҳои номдор гузаштагӣ. Паҳлавонҳое ки водии Зарафшон, водии Қашқадарё, вилояту Ҷизахти Ӯзбекистон, тамоми Осиёи Миёна ба бозиҳои бузкашӣ ба қаҳрамонона бозӣ карданд, бениҳоят бисёранд. Мана инҷа дар деҳаи Косатарош устод Ғиёс буданд, Яздонқул паҳлавон, Мардонқул паҳлавон, Мавлонқул паҳлавон, Бобои Ҳаид паҳлавон, дар деҳаи Ҷомчашма Корвон паҳлавон, Шомурод паҳлавон, Бедак Эшон паҳлавон, Мавлон паҳлавон, Баён паҳлавон, деҳаи Моғиён Муҳи паҳлавон, Бобо паҳлавон, Эли паҳлавон, Илол паҳлавон, Фармон паҳлавони Фаробӣ, Қосимбой паҳлавони Моғиёнӣ, бисёр паҳлавонҳо инҷа аз деҳаи Рашта Оқил паҳлавон, Мусо паҳлавон, дар баъзе ҷойҳо ном намегиранд. Ана инҳо паҳлавон буданд. Ҷӯрақул паҳлавони Хезанӣ, ана инҳо паҳлавон буданд, ки гов метохтанд. Ана инҳо паҳлавон буданд, ки дута таке дар ду пош баста мебуд. Ана инҳо паҳлавон буданд, ана инҳо чавандоз буданд, ана инҳо пулнохор буданд, ана инҳо бономус буданд. Ҳамаи ном гирифтан дар кор. Таърих гувоҳ ҳар як чиза. Ҳар як чиза таърих мегӯяд. Ин чизҳои ман нагуфтагам. Ин паҳлавоное ки ман номбар кардам, ман якатам инро намешиносам. Ҳало, чандата худ Ҷаъфар? Якта буз, 500 сомонӣ. Ҷаъфар паҳлавон аз деҳаи Дашти Малла. Ин аспи Ҳоҷи Раҳими Ҷаъфар? Аз аспи мана ин Ҳоҷи Раҳимам як паҳлавони район буда. Асп номаш Саман меёд? Эрка Саман, а? Тиллосаман, Тиллосаман ди Раҳим паҳлавони Дашти Маллагӣ. Қандата худ? Таки вайша парто. Таки нағз меша. Якта гов ҷониби рафта истода. Якта гов. Пиёдаҳо бисёр гашту гузор накунед, пиёдаҳо. Пиёдаҳо бисёр гашту гузор накунед. Ана ҳамин хел хушрӯ тозитон. Қандата хур Ҷаъфар. Ана ҳамин хел ҳалол ҳалол аз замин хам шуда гирифта оварда парто ҷӯра. اینجا چند کس بود؟ سربلاغ شما می؟ سربلاغ ما؟ خیلی می؟ سالمی در میدان بوده. якта гов. اونم کام می بیان جا. او شما آقا. ایشان پهلوان روزیقul پهلوان کنی شما. ایشان پهلوان روزیقul پهلوان ارور پهلوان کنی پهلوان ها. کنی یک امروز هنراتون نشون دهید شما در کجایتان؟ یک جواناتون یاد کنید. این بعضی اینا در یک تکی تقریبا شما ارزیدن. دوت شما دوت اینا یک تقیم میکرده تو وقتش به شما. یک تکو ظالمی در میدان بوده. یک تکو در میدان عزت پهلوان هنرنمایی دارد. در میدان عزت پهلوان هنرنمایی دارد. هلو هلو خندت خورانه این اصلی که عزت عزت اصلی سوجini mi? یعنی کی؟ کی؟ عزت پهلوان از دهی یاری از اصل نام از اتلا. Солими рафта истода. Якта телевизор болошо 500 сомонӣ. Якта телевизор 500 сомонӣ. Пиёдаҳо бисёр гашту гузор накунед. Якта телевизор 500 сомонӣ. Солими дар майдон буда. Якта телевизор 500 сомонӣ. Мана ҳозир телевизор аз номи Темур аз деҳи Сӯҷина. Якта телевизор болоша 500 сомонӣ. Телевизор аз номи Темур аз деҳи Сӯҷина. Якта телевизор аз номи Темур сокини деҳи Сӯҷина болоша 500 сомонӣ. Пиёдаҳо атибиситон пиёда. Шуморо ҳар як вай ба эъзом карда наистед ки бурод даро гуфтааст. Болои ҷар буромда тамошо кун. Мана Комил аз деҳи колхозчо писари Холи Норҷон мана дута 50 сум инҷа чӣ кардам? Кӯш кардам. Якта телевизор 500 сомонӣ. Дар майдон восеъ паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Ба фикрам асли Акбар раис. Қандата хӯр. Аспи додони қанд қариб каллет коргар шудааст. Мани телевизор дид напала мебари худди каротегӣ. Номи ас Ориён. Ас аси Акбар раис. Yok yok kararı bu. Haydi boshina. Солими рафти истода якта буд 500 сомонӣ. Burada pardon, taka Солимат якта гол мемонӣ. Якта гол. Ин панҷ бо дар чизба. Солими дар майдон буда. Якта гол. Пиёдаҳо бисёр гашти бузург накунедон. Болои Солиму мана акои Зулол аз деҳи Ёрӣ 100 сомонӣ пӯш карданд. Мана болои голба акои Зулол аз деҳи Ёрӣ 100 сомонӣ пӯш карданд. Солими дар майдон буда. Якта гол. Раҳмат мухлисо. Ана ҳамин хеле хушрӯ тамошо кунедон. Солими дар майдон буда якта гол. Ha, ёрдам кунеша. Дар майдон Зариф паҳлавон. Натоз бекор. Натоз бекор. Чун солими мардака ҳаром мекунӣ ҷура. Солими мардака ҳаром мекунӣ ҷура. Соҳиби солими мардака ҳаром мекунӣ. Зариф асб эълон кунам асб ки ҷура. Асб асби барзу пилла ба нарасид. Ин дафъа ҳаракат кунед. Солим ҳамон гов. Солими мардака ҳаром карди ҷура. 4 метр монд. Боз ҳамон гов. Боз ҳамон гов. 100 сомон аз номи акои Зулол аз деҳаи Ёри болошта. Махсус центр ба партойтон, центр ба, байн ба. Якта гол болаш ба 100 сомонӣ. Пиёдаҳои кишти рост. Ақиби сетон, пиёдаҳои кишти рост. Якта гол 100 сомонӣ. Дар майдон Ҷаҳон паҳлавон. Асби раиси федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент асби Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Асб бо номи Анқара. Хандата худ. Ман ҳозир як бача берун мепарофтам намедодам ман. Фаҳмидӣ? Анам кар ҳалол даруни коҳ оварда мепартовӣ. Якта гол 100 сомонӣ. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фарод. Асби Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов асб бо номи Анқара. Анам кар ҳалол ҷаҳон. Аз кай як ваҷа берун мешуда мезанам, фаҳмидӣ? Анқара гуфти ҳоҷат ки ин вилояти чемпион аст. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Раис ако асби худат дебам бухуси асби ту сипарба. Не Анқара ба мо аку таъриф вада зӯрому намерасад ҷураи чемпиони вилоят. Якта буз 500 сомонӣ. Мана мухлисо тайёритонро бинед то паҳлавоно. Мана солими оянда инҷа приз мешавад. Приз мешавад бародарои, приз ба тамоми солим ҳаст. Шутур, асп, гов, телевизор ва маблағ. Холодильник. Тайёритон бинед, мана ҳозир приз мешавад баъди ин. Азамат рейс сайёратон бинед, ба инҷо пулис мешавад. Хуршед! Э Хуршед! Якта буз 500 сомонӣ. Бародаро, бародаро кишти розаи поён, як се нафар истодагитон. Ё ақибтар, эсе чикор мекунед дар ин давраба? Ҳама эълон кардан шарти шумо омад? Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Мана инҷа комил паҳлавон омӯзи ин аз як рагашон аз косатарош, як рагашон аз ҳузҳар, писари холи Норҷон. Қан занидана. Боз инҷа чанд 50 сомонӣ дигар бо комил пӯша кардан, 50 сомонӣ болои ҳамин солим ба. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Шӯҳратам фурор. Э бача фурор чо кунам ҷистоду? Аҳрор паҳлавони Фаробӣ, ту дар куҷоӣ? Аҳрор паҳлавон куҷо? Агар зада гирифтагӣ набошад, аср шав Аҳрор. Ҳа паҳлавон, ҳа. Ҳа, дасти зариф ба, дасти зариф ба. Парто, парто, ҳалол. Хандата хӯр. Якта буз 500 сомонӣ зариф паҳлавон аз шаҳри Панҷакент фарох аст. Аз аси барзу аз деҳи ёрӣ. Бузу гир онҷа. Зариф паҳлавон аз шаҳри Панҷакент, аз аси барзу, аз деҳи ёрӣ. Хандата хӯр зариф. Ана хел ҳалол худшо оварда парто. Мо мухлиси паҳлавони зӯр, мухлиси аспи зӯр. Паҳлавоно, таке буза парто маниди приз мешавад. Приз мана инҷа билетҳои ҳаст, билетҳои мебинӣ, бахтат бародар. Бахтат ва шутур меғалтад, маблағ меғалтад, асп меғалтад, мана мебинӣ як чиза ҷудо кунад мегирӣ. Якта приз. Мақсуд пай ба партоитон. Сар шудагед-ку, пишти пой асп эҳтиёт кунед. Ҳозира солим якта приз. Мебинӣ якта интихоб мекунем, мегирӣ ва бахт аст. Якта приз. Дасти ҷаҳон хелам халосӣ намекунад. Шутур, асп, телевизор, холодильник ва маблағҳои пулӣ. Акои садри худ, акои садри худ. Акои садри худ. Салом, салом. Салом алейкум. Салом, салом. Шумо брат? Коротон наз бошед. Салом алейкум. Солими дар майдон буда приз. Ина бахтат медонад паҳлавон соҳиби асп ман инҷа мебиёд, паҳлавонат интихоб мекунад, якчиша мегирад. Якта приз. Солими дар майдон буда якта приз. Ана мебиёд паҳлавони овардагӣ интихоб мекунад, мекушояд. Камтари дигамон маълум, маълум исмат будааст, исмат. Мошин азиз, солим боз ҳамон приз. Мошин азиз, аз марра берун, боз ҳамон приз. Боз ҳамон 200 гир. Исмат ҷора, Исмат 200 гир, ҳамаш 200 ҷора. Боз ҳамон приз. Такри бор кун. Исмат паҳлавон овард аз аспи Азамат Шамсию аз каф берун. Солим боз ҳамон приз. Солим боз ҳамон приз. Умедҷон, раҳмат, гурӯҳатон кутед. Анақа хушрӯ навор кунед, тӯдаҳои навор кунед, паҳлавонҳо ҳамаҷо хушрӯ карда навор кунед. Боз ҳамон приз. Пиёдаҳо аз давра берун бароятон. Боз приз. Фақат даруни коҳ мебиёрем, мепартои паҳлавон, солиматро мегирӣ. Мана даруни давра ба Фирдавс паҳлавон аз деҳаи Косатароз, писари зоҳир миллионер, мана аспи тӯфоно соза гашта. Абдураззоқ, ҳа? Приз. Приз. Дар майдон Мавлон паҳлавон аспи бобои дӯст ҳунарнамоӣ дорад. Асп бо номи Архилес. Камтари дига маълум, маълум, камтари дига, камтари дига. Натоз, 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 гир такия. Гир. Натоз, гуфтам натоз, тамом. Бекор. Раҳмат, ана диққатотон раҳмат. Вай ки фурӯзоншо, натоз, гуфтам натоз. Натоз. Ширинҷон ҳайзо. Боз ҳамон приз Мавло овард аз аси бобои дӯсти қумоқӣ аз бо номи Архилес аз марра 10 метр берун. Боз ҳамон приз. Ширинҷон, кушоиш, Аллоҳу акбар. Ҳайзо. Боз ҳамон приз. Мақсуд фақат байн ба партиятон, байн ба тарбия одамон ҳам байн ба партиятон. Палвони шумо ҳисоб. Маърака ҳисоб. Салом алейкум. Ҳа, омда гап ку? Кора зӯре? Сироҷи ҳаракат кунед, ҳа? Чун аз Тӯда ба наздик топ хӯред, тӯда ба наздик топ хӯред. Буз дар замин буд. Палво ҳаракат кунед. Якта приз. Палвоно ҳаракат кунед, то теса. Даст зайнид, раҳмат. Ҳамин палвон. Афайдин, ҳамин палвон. Ҳамин палвон тӯда ба ҳаҷ баста. Якта приз. Якта приз. Тамом. Шароф чӯпон асфайгӯед, Шароф чӯпон шумо кушоишта ҳайгӯед асфа. Ҳалим паҳлавон асфайгӯед, Ҳалим паҳлавон. Ҳалим паҳлавон тӯда баҳайгӯед асфа. Якта приз. Паҳлавон тезтар ҳаракат кун. Якта приз. Ин приз инхел кашол додан гирадага приз намемонем дигар. Тез ҳаракат кун. Ой, приз солимошам вазне. Якта приз. Аҳрор, Аҳрор, сари бой Кӯҷмурод аз деҳаи Ночумон назди маро биё. Аҳрор, Аҳрор назди маро биё. Аҳрор аз деҳаи Ночумон назди маро биё. Аҳрор, якта приз, якта приз. Ҷаъфар, камтари дигар, камтари дигар. Напарто, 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 Ҷаъфар, напарто. Лаҷомуша гир, ёрдам кунеша. Лаҷомуша гир. Якта приз. Ҷаъфар, даст ҳайгу аспа, Ҷаъфар. Аспа ҳайгу, 5 метр зимонҷода. Даст ҳайгу аспа. Якта приз. Ман инҷа Ҷаъфар оварда наздик аз шумо омад. Фақат якта мепартоӣ. Қашқо ки? Ҳанамиз хавфпӯш. Манам хавфпӯш ки бай? Дада, оғои ки мани бача? Мани бача овард, тамом. Амиршо паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ овард. Гӯш кун. Истеъдод. Гӯш кун. Амиршо истеъдод дигар. Ҳай аспа. Ҳама ҳай гӯ. Ҳай не, ҳай кунед, аспа ҳай кунед. Аспа. Сара каран накун Амир. Амиршо мана, панҷ шуҷо ки? Кушо инҷа ҳайда кун, ман эълон кунам. Ман касе ки аз замин мегирад, ман мухлиси араб ба ето мо лоша кори куҷура. Вай бини ман кадом қишлоқ набошад, фарқ аст. Паҳлавон бошад, ана хе ҳалол партоб. Мана Амиршо паҳлавон аз деҳи Ёрӣ, аз аспи худа. Аз аспи акои Алишо бо номи Ривоқ 500 сомонӣ солим аст. Гирифтӣ? 500. Ханда бихоҳам ки ҳалолтоза ёд гирҷора. Ки ман ина лайк додам. Инашам гирифтам. Салом, салом, салом. Муҳаммад Саид ғайрат кунед. Оромада чун насиятон вайрон. 500 сомонӣ. Якта холодильник боло 500 сомонӣ. Чеки холодильника тайёр кунед. Буз дар замин. Муҳаммад Саид хам шуд осен. Наздики тӯда кити, наздики тӯда кити. Буз дар дасти Муҳаммад Саид. Муҳаммад Саид барор. Муҳаммад Саид. Ана Муҳаммад Саид рафт. Ин рес, шумо назурат. Дар майдон чемпиони бозии Зарафшон Эшон паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Марраба, марраба Эшон. Парто, парто. Ханда тахур. Ханда тахур. Ана ку якам ана ҷинти съёмка кунад, паҳлавонҳо ёш ёд гирад. Ёд гирад, тақдим гирад. Я шумо ҳам номард шуда мондаги, я шумо ҳам паҳлавонҳо гирифта, ҳам ту тақдим гирифта, беред ҳамон бачига ёд гирад. Якта холодильник 500 сомонӣ, аспи насман ёфт метавонед. Э аспи акои Разоқми? Ман холодильник чекшо додитон. Эшон паҳлавон аз деҳаи Бедак, аз аспи акои Разоқ Сан-Франсиско аз деҳаи Навобод. Номи асп Император. Ҳало. Эшон имрӯз рӯзатон додитон. Солими рафта истода 100 доллари амрикоӣ аз номи Бобоқул аз деҳаи Коса Тарош, соҳиби аспи Бойка. 100 доллари амрикоӣ аз номи Бобоқул, сокини деҳаи Коса Тарош. Сироҷиддин, ғайрат кунед. МТЗ. Ҳа, ҳай. Ҳа, ҳа, ҳа. Салом. Ҷавҳар. Буз дар замин. Солими дар майдон буда. 100 доллари амрикоӣ аз номи Салом алейкум, оварагат аз Косатарош. Точно боша фарқ надорад. Пиёдаҳо ақибтар, пиёдаҳо, пиёдаҳо ақиб. Шуморо эълон мекунам ман. Солими дар майдон буда аз номи Бафоқул, сокини деҳаи Косатарош, 100 доллари амрикоӣ. Ин имрӯз солимҳои зӯр аст. Коллегаи ботун ҳамкорон мемонам. Ман инҷо шутур 100 доллари аз Комил бо омадед ме қандатонро хӯред. Ман бо Комил аз деҳаи Колхозҷон, писари холи Норҷон, ин кас ҳам аз Косатарош, ҳам аз Колхозҷон 50 сомонӣ боло шуд. Раҳмат. 100 доллари амрикоӣ аз номи Бафоқул, солими дар майдон буда. Саид, дихти. 100 доллари амрикоӣ аз номи Бафоқул аз деҳаи Косатарош. Аммо пиёдаҳои кифти рост, бародаро, бародаро, ақиби систон чӣ кор мекунед дар ин давра ба? Ама. Ана имрӯз пештар солимонӣ ба акои Комил аз деҳаи Колхозҷон чанд та 50 сомонӣ оварда монда. $100 доллари амрикоӣ солими дар майдон буда аз номи Бафоқул аз деҳаи Косатарош. Акои Разоқ, холодильника гирифтед? Шуба? Ки гирифт? Шумо зинда ку чӣ намедонед? Шуд, шуд. Ҳамон дуо кунад, ке гирифтагӣ бошад, дуо кунад, ҳақтон шуд ми? Ҳамон ке гирифтагӣ бошад, натиҳад ҳамон холодильника бояд Разоқ. Ман медонам ки асоро ҳама серку парвои соли надорам, номуша гирифтем бас ку, а? Эй раҳмат. Ё комил агу бо бас бисёр кисе холӣ накунед. Ман инҷа 50 дига ки овардам. Акои Комил аз колхозҷон аку бас кунед, бо шаб рафта ба хобтон мебарад. Ҳушёр ки шудед баъд солими дар майдон буда 100 доллари амрикоӣ аз номи Бафоқул, сокини деҳаи Косатарош. Пиёдаҳо ақиби сетон, пиёда. Шуморо эълон накунем. Зали мардум буромду болои ҷарбу тамошо кунед ҳамед. Азамат! Улеки қой кунед, ҳа? Ҳа, паҳлавоно, якдигар ба ёрдам кара. Пеши аси якдигарро нагиред. Дар майдон ҷаҳон паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Аз асли олим миллионер. Пеши асиша нагарон. Хандата хӯр. Ҳалол. $100 амрикоя ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб аз асли олим миллионер аз шаҳри Панҷакент аз бо номи Истиқлол. $100 амрикоя ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб аз асли олим миллионер аз шаҳри Панҷакент аз бо номи Истиқлол. Солими рафта истода якта буз 500 сомонӣ. Ана хел мақсуд зӯр фарзанд синтирба. Фақат синтирба. Якта буз 500 сомонӣ. Шумо гирем гуфтам ин тараф омдем-да. Якта буз 500 сомонӣ. Тоҷикистону ҷаҳонба бар Тоҷикистона. Акбарҷон Тоҷикистонро ҷаҳонба бар Акбарҷон. Така дасти ман бошад мепарто дасти ман. Якта буз 500 сомонӣ. Така да поё. Така да якум метр. Якта буз 500 сомонӣ. Буз дар замин. Маълум паҳлавон хам шудам. Каришма. Ҷар ронда баландӣ. Салом, салом, салом. Якта буз 500 сомонӣ. Ҷаҳонгир паҳлавони Фарох, молодец. Якдигарба ёрдам кун, пеши аср нагарон. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Паҳлавон якка кара ҷудо кара. Якка кара ҷудо кара мепартоӣ. Пеши аспа нагарон, якдигаро ёрдам кун. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Бой ашо, бой ашо, паҳлавоно шогирдотон гӯяд аспа ҳай кунам ки чурмазитон не? Разоқу корвону фахри гӯяд ҳай кунам аспа бало мазанад шума? Якта буз 500 сомонӣ. Фақат якка даруни каҳ мебиёрем, мепартоем, солимту мегирӣ бародар. Якта буз 500 сомонӣ. Якта буз 500 сомонӣ. Паҳлавон якка кара ҷудо кара оварда мепартоӣ. Дасти Ҷаъфар ба, дасти Ҷаъфар ба. Парто Ҷаъфар, парто, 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 парто. Ва халос, Ҷаъфар паҳлавон бёсолим диги. Ва ки канат дар мезанад, дуни кобу мумкин меҷӯра. Бели медедан. Якта буз 500 сомона. Ҷаъфар паҳлавон аз деҳаи Дашти Малла асп, аспи раҳматии Ғулом Қассоб бо номи Бели Медвед. Раҳим паҳлавон шумо тан калому якта тугум кирд. Бед, мана иҷозат. Якта тугум кирд. Якта тугум кирд, шумо бо иҷозат. Якта тугум, Ҷаъфар. Бинаги гапи мани одам биёр якта тугум кирд. Е, Фуркат палвон! Е, Фуркат! Е, Фуркат палвон! Солими рафта истода. Якта телевизор болашу 500 сомонӣ. Ва бозор набуд шумо? Раҳмат, раҳмат. Патаконка гирифтидми? Ҳа. Давлатшоҳ паҳлавон ман инҷа дуни каба. Давлатшоҳ паҳлавон бетакка ҳунарнамоӣ дора, ҳа? Ҳа Давлатшоҳ, саманди оби бори қитиди рафта такка гирифта биё. Якта телевизор болошо 500 сомонӣ. Якта телевизор болош ба 500 сомонӣ. Пиёдаҳои кифти рост, пиёдаҳои кифти рост, ақиб бисидо, бародаро, шуморо ман эълон карда меистам. Пиёдаҳои кифти рост. Буз дар замин. Мана даруни кобон Нақиб паҳлавон аз деҳаи Салмон Чобон, паҳлавон, аз Салмон Азамат паҳлавон. Раисовӣ. Евро. Шароф чупон. Саломат. Ва инҷа касаба аз номи Нуриддин Раис 300 сомонӣ ворид шуд. Додои Нақиб паҳлавон мана рӯи асли сиёба. Мана боз Комил паҳлавон. Комил паҳлавон боз 50 сомонӣ дига оварданд. Раҳмат. Солими дар майдон буда. Якта телевизор болоша 500 сомонӣ. Даруне тӯда. Касаба аз номи Нуриддин Раис 300 сом ворид шуд. Аз номи Комил аз деҳаи Калғаҷон боз 50 сомонӣ пул шуд. Саман. Якта телевизор болоша 500 сомонӣ. Така якум этаж ба ко, ма дуюм этаж ба. Мана боз аз номи акои Абдуқодир Ҷӯраев 500 сомонӣ касаба ворид шуд. Саломат бошед, саломат. Аст кани аст. Паҳлавон мешед, а? Гӯш кунед, паҳлавон шояд асп мина бешинед, а? Аниқ, а? Якум шумо мешинед. Кам. Якта телевизор болоша 500 сомонӣ. Солими дар майдон буда. Якта телевизор болоша 500 сомонӣ. Бародаро, бародаро, пиёдаҳо, ҳамон кефти ростудагиҳо, ту ақиби ту чикор мекунӣ дар ин давра ба? Мана ти ана михел гузар 10 метр ақиб чикор мекунӣ дар ин давра ба? Кефти чап будагиҳо, шумо мана 4 метр ақиби ту ҳамад. Гузар ҳамад. Якта телевизор болоша 500 сомонӣ. Гуфтем ку Комил бо 10 бор 20 бор эълон кардем. Ман инҷа бисёр саҳмгузор акои Комил аз деҳаи Конфорчон 50 сомон болои ҳамин солим бучи кардан. Мана инҷа Комил боз 50 сомонӣ дига овардан. Аз деҳаи Колхозчиён. Писари Холи Норҷон 50 сомонӣ оваранд. Ин 400-500 шуд. Бо Комил шумо рапили доред рафтан ба? Ачо. Раҳмат. Бо Комил ҳа унча рафтед, бо чӣ мезанад? Солими дар майдон буда. Якта телевизор болошо 500 сомонӣ. Шаҳдиёр, ҳам ҳам уру гувам мардаго боло аз пас назанаша. Сафро, ҳам ду гум бро. Раҳмат мухлисон. Ана хушро тамошо кунедон. Якта телевизор болошба 500 сомонӣ. Нақи. Нақи ҳамон одамои пуштатон ақиб истедон ҳамаша. Ҳамашон ақиб кун. Надаро давра. Ва бачаҳои майда даври давра буро ҳамаша болои дар тамошо кунад. Якта телевизор болошо 500 сомонӣ. Ҳақ надорам. Машҳур. Они машҳур паҳлавон аз деҳаи Урмита. Ин камтар дер кардааст мумкинам. Якта телевизор болоша 500 сомонӣ. Ин солимо ба ҳамаш ба акои Комил саҳмгузор аз деҳаи Колхозчиён. Якта телевизор болоша 500 сомонӣ. Шоша шалафаз танызын edi. Böyle palakta fonunu. Якта телевизор болоша 500 сомонӣ. Кунҷа кинҷа бе. Ширки почудон поин нафроду. Шаҳзод. Чирку чарбу поин ишем накунед. Фаҳмидед, а? Бе. Не, не, не. Паҳлавонҳо тезтар ҳаракат кунед, ним соат шуд. Якта телевизор болош ба 500 сомонӣ. Муқим миллионер. Аспи паҳлавон тед, имрӯз рӯзи аспи шумо. Тед паҳлавоноба. Имрӯз шутурро мегирад. Якта телевизор болош ба 500 сомонӣ. Ҷовидон палвон. Ҷовидон телефони созшам, Ҷовидон палвон. Мана инҷа акои Файзуллоҳ, писари Ҳақбердию, сардори шӯъбаи хадамоти оташнишонии корхонаи муштараки Зарафшон, акои Файзуллоҳ 100 сомонӣ болои ҳамин солимо кӯш карданд. Якта буз 600 сомонӣ. Ҳақбердию Файзуллоҳ аз деҳаи Ҷомчашма, начальник пожари корхонаи муштараки Зарафшон 100 сомонӣ кӯша карданд. Якта телевизор 600 сомонӣ. А, паҳлавон. А. Қандата хӯр. Қандата хӯр, ҳалол. Ҳалол. Дид ту расчёт нагирифти ҷора, беруни пилла парохти, дид дур каба даромда омад, вай ту специалист шуда мондагӣ. Ҳалол. Аспи аслами якта телевизор 600 сомона Афросиёб паҳлавон бо аспи Аслам қити паром. Асп аз шаҳри Панҷакент, номи асп. Асп бо номи Грел. Қандата хур паҳлавон. Анамки хушрӯ ҳалол, дид да 3 метр берун парохти, даруни каба даромда омад. Вай ки? Ин паҳлавонҳо фақат даҳан, ваго маззошон не. Такои зарда ҳар диша бор кунед, исту мошинду. Таки ҳар диша бор кун. Такои зарда ҳар душа бор кун. Ҳа, Садри? Такои зарда ҳар душа бор кун. Як ҷо партоду мақсуд, ҳар дуи таккаҳо яктаги буз 500 сомонӣ. Ин хел палвоно як соати чақа чорта солим намешуд. Ҳамин такки дута партоем ки чӣ ранг мегирад бозӣ. Ҳар дуи таккаҳо яктаги буз болош ба 500 сомонӣ. Ман ҳар намедонам. Ман инҷо ҳозир Обидбанки аз деҳи Сӯҷина 1000 сум касба ворид намуданд. Ҳар дуи таккаҳо яктаги буз болош ба 500 сомонӣ. Э пиёда! Э пиёда кифти рост! Гум шава боло буро чикор мекунед давра буту? Буро аз давра! Муромбек паҳлавон ҳаракат кунед. Мана бозии деҳаи Навобод ки санаи якум баргузор мегардад бо сардории Шараф, писари раҳматии бобои Акрамбой гуфтед Бойразо? Писарони раҳматии бобои Акрамбой Шараф ва бародаронашон баргузор мегардад. Ташкили ҳамин ноқитӣ. Дуюмаш дар дасти Ҷаҳон паҳлавон. Ҷаҳон барор. Аз замин барош мардак. Мана асп бо номи Тоҷикистон. Тоҷикистон ҳаракат кун. Дар майдон Тоҷикистон ҳунарнамоӣ дорад. Ҷаҳон паҳлавон. Якта такашба. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳи Фарох, аз аспи Афзалшоҳ Дӯстбойзода аз деҳи Қумоқ. Каба, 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 каба. Парто, ҳалол. Қандата хӯр. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳи Фарох бо аспи Афзалшоҳ Дӯстбойзода парофта. Асп бо номи Тоҷикистон аз деҳи Қумоқ. Парто буҷа. Парто. Ҳалол. Ин дуюм такиша Исмат паҳлавон аз деҳи Ёри, аспи ки ин бобои Ҳасан ме? Асп, аспи бобои Ҳасан бо номи чемпион. Мошинат кӯмак кун, такаҳои бор кун. Такаҳои бор кун. Қандата хӯр ҷаҳон. Анам хеле ҳалол оварда парто. Э, таки вой парто. Таки сиёя, таки сиёя бор кун. Таки сиёя. Таки сиёя бор кун.